Оп. Шиканиста шуд. Значит, мо хумула кур мегирем. Полни айдими думбача тамош кунӣ. Рафтем. ҳамҷад акҷо боша магазини аҳрор? шумо намебинед? Бия ман шумо нишон ҳастам метавам. пасан? марҳамат гап нест. Иҷа саска ки халтонда боша? ва думбачая би? Чӣ гуфтӣ? Не ман мегум ҳамҷа саска баравған думбая ягонташ неста. Сиёна кутози гуфтӣ ки Не ман думбачаша гуфтам ки би. саска баравған думба. Калахмақ ту сухмақ гуфтам ки саска гиромчиқшай кура. сари калода гуртя. хӯрок накунӣ. Мама ханҷа саска гирифтестам бо ту думбачаи ман Думбача гап нигоҳ неста на самом деле. Не ки саска кун. намешавик равғани хуб боз дора. тори сари калод биромада раком истода мемезун фаҳмидӣ? Саска ма ҷангал тамошо мекунӣ мегӣ? ариган пашка саска дар коша ҷангалам тамошо мекунӣ, ови шӯрам мехӯрӣ фаҳмидӣ? ба баъди мазаш чашидӣ ба мери 5 па 1 мезанӣ дар Ариган хона. пашка саска. Биё хона бирем, шума мегум саска не калбасат мета. Из магазин савдогара фурӯшанда дошта боша. Ана задница. Бо Мадина мегӯфт куни ма думбача дорад. Ана думбача. Кале хира ту изо намекаш куни мардакои нигоҳ мекунӣ. Худто як куни занака нигоҳ кун. Наход ту куни мардака нигоҳ кунӣ. Охир ман куни занака тамошо кардан наметавонам. Вақте мебинам кампири моам даёду мезанам. Оба вақте куни мардака тамошо мекунӣ, мусофиди бова даёду намезанам. Айдастун калбасам ғалт куҷо шуд? Ман думбачаи би асп мешудим агар мепаридам. Кали бевид да зоопарк ё да магазин ту изо намекашӣ? Ай мебахшед, ман шуморо наидам. Ман халам ки худам тоққаи омада инҷа. Мебахшед, ман наидам. Ман калбасама гиру мерам. Тамоми нама рафтум. Ай ина бо ғалтид. Думбачаша биохӣ. Сару пойлуч. Ки ман задеса иҷа? Ки айда иҷа? Я ман намехӯрам калбаса хуб дорам. Ман гира иҷа. Думба. Бо думба гуфтӣ? Думба чута фаҳмидӣ? И лайк намонд.